ассалому алайкум дӯстон апо ховарову подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёр амак рӯзгори хуберо таманно дорам. навори имрӯзаи ман аз тарафи короносити Диюнг дарвоза қатори ростакӣ ба навор гирифта шудааст ва ман бошам дар баробари ба навор гирифтан тавонистам нархи як чандта аз палтову курткое ки дар ин дӯкон ба фурӯш гузошта шудааст нархҳояшонро ба шумо фаҳмода диҳам. марҳамат шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. марҳамат акнун наворро тамошо кунед. ин палтое ки шумо дар навор мебинед, бинед ки чӣ қадар духчам бисёр амак духти зебоай. мехои гарданшон синемаи шия инора сифатшам бисёр амак сифати хубай. размерошон бошад ай размери 44 то размери 48 пушон мешаванд. ино ай 42 размерошон ай 42 то 48 пушон мешаванд. инҷа бинед ки баъзеҳошон бо мехошон ва гарданшай, баъзеҳошон мисол мехошон кушод мондагаи сифатшонам бисёр амак сифати хубай. ай син дарунш синтафон дорам. бинед ки чанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. нархи як тианамин 450 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. бо шумо занг бизанем, иншаалло ки любой таъмин муомила дорад. ана инеш ки шумо дар навор бинед, ай иш то размери 52 пуша доранд. яъни ай сини пушаи ана ине ки шумо дар навор мебинед, ай то размери 52 пуша дорад. сифатшам бисёр амак сифати хубай. гарданаш мех дорад, мехи гарданаш синемаиш яй ай син дурунш синтафон дорад. сифатшам хубай. нархи ана ҳамин 500 сомон нархгузорӣ шудагиай. нархи донашай инеи ба остиношам синемаишан замок доранд, четвер местан. нархи 500 сомон нархгузорӣ шудагиай. ванаҷа айно доранд, ай моделҳо доранд. ин моделҳоам бисёрам моделҳои новинка сифати хубаи ино. нархи инош 450 сомон нархгузорӣ шудагиай. и короткитарак месад нисбати ино. инош айзону поён местан, инош бошад то ҳамун зонура мераванд, айзону поёнтарак. нархи ино 450 сомон нархгузорӣ шудагиай. размерошон бошад то размерои 50 доранд. ино то размерои 50 пуша озод местанд. ана ин моделаш то заминам то ҷилаки пора ҳастаи капшонка доранд. нархи ино 350 сомон нархгузорӣ шудагиай. нархи донашай инҷа бинед ки қариб чанд та рангаш ҳастад. аям палтое ки шумо дар навор бинед, бинед ки ҳама ҳамино гарданошон мех доранд. сифатошон қариб ки ҳамаш як сифатай. инҷа фақат ҳам дутае ки дар пеш истодаги, ҳамин дутааш нархш 500 сомона. инора ин дутааш нархш 500 сомона. ё новинка ҳам бори ҳамисолаи материалшам бисёр амак сифати хуб дорад. ана инҷа ба ай курткое ки бор мегӯянд, ая ино дорам бор. инош бошад 350 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донаша. ай инош бошад то размери 50 пуша озод мешаванд. то размери 50 пуша доранд. ай 42. ай курткои голчон то размери 50 пуша доранд. ай размери 42 сар карда. нархи ино бошад 350 сомон нархгузорӣ шудагиай. нархи донашай. бо шумо занг бизанед, рақамҳо дар экрани навор монда шудагиай. инҷа ба беостин дорам. ай беостиношам бинед ки мехиш то поён рафтагиай. айзону поён меса ино. нархи инош 350 сомон нархгузорӣ шудагиай. нархи донашай. ва инҷа ҳамин курткаҳои голдуе ки шумо дар навор дидем, инҷа ба капшонкадор доранд. капшоношон синема намешаванд. инҷа бинед инош капшонка доранд. нархи иношам 350 сомон. духшонам бисёр амак духти зебоай. инҷа бинед ки чанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай.
размерашон то размери 50 мешаванд. байҷаи ино дорам бо инорам навинкай инош короткитарак местанд аз оно болотарак местанд камтарак нархи инош бошад 450 сомон нархгузорӣ шудагай нархи донашай размерошон бошад то размери 56 мешаванд ино размери 44 то размери 56 озод мешаванд ино инҷа бинед ки чанд та рангш ҳастад материали ҳаминорам ғавсанд аз син дурушон синтафон доранд синтафоншон ҳам бисёр ҳама сифати баланд дорад духчон ҳам бисёр ҳама духти зебои ҳаминора нархи ҳамино 450 сомон нархгузорӣ шудагай нархи донашад бо шумо занг бизанед рақамҳо дар экрани навор мондагиай занг задан озода агар шумо ҷои ҳамира пурсон шавед ман гав мезанам ки ин магазин воқеъ дар бозори Корвон тарафи Корвон сити тиюм дарвоза ҷойгир шудагай шумо худтон метавонед ки бо биёен аз наздик бинед ин магазин беҳадар магазини калон аст инҷа ман фақат ин палтомоша ба навор гирифтем имрӯз бо оянда метавонем ки биёен аз ҳамин магазин курткаоша ба навор бигирем ба шумо нишон бидем дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таҳсиятиву хонаводагӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам хайр то навори навбатӣ